дар раванди маҷлиси ташкилоти ибтидоии ҳизбии пайки душанбе муассисаи давлатии телевизиони душанбе, роҳбарияти кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонӣ, роҳбарият ва кормандони телевизиони душанбе иштирок намуданд. мутобиқи рӯзномаи маҷлис 5 масъала мавриди баррасии ширкатдорон қарор гирифт. нахуст, ҳисоботи ташкилоти ибтидоии пайки душанбе оид ба ҷанбаси натиҷаҳои фаъолият дар соли 2025 ва вазифаҳо барои фаъолияти минбаъда аз ҷониби раиси ташкилот, директори муассисаи давлатии телевизиони душанбе маъруфҷон оқилзода пешниҳод карда шуд. таъкид шуд, ки робита миёни кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ва ноҳияҳои он бо муассисаи давлатии телевизиони душанбе хуб баром монда шуда, тамоми чорабиниҳои сатҳи шаҳриву ноҳиявӣ аз ҷониби кормандони идораи барномаҳои иттилоотӣ инъикоси худро пайдо намуданд. дар идомаи кори маҷлис, раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонӣ Убайдулло Қурбонзода доир ба омӯзиши паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ба Маҷлиси олӣ андешаронӣ намуд. гуфта шуд, ки рисолат ва мазмуну моҳияти барномаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол, ободу шукуфон ва аз лиҳози иқтисодию иҷтимоӣ ва сиёсӣ босубот мебошад. зимни ин чорабинӣ ба як қатор кормандони муассиса, ки ба тозагӣ аъзои ҳизб гардиданд, дафтарчаҳои ҳизбӣ тақдим гардид. ҳамзамон кормандони фаъол бо сипосномаи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонӣ қадрдонӣ шуданд. мавриди зикр аст, ки ҳизби халқии демократии тоҷикистон барои таъмини рушди устувор ва бомароми мамлакат, ки бо мақсади муҳайё кардани сатҳу сифати арзандаи зиндагии аҳолӣ, фароҳам овардани имкониятҳои баробар ҷиҳати татбиқи нерӯи инсонӣ дар асоси баробарӣ, адолат ва эҳтиром гузоштан ба шаъну шарафи инсон равона шудааст, пайваста саъю кӯшиш менамояд.